Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, бародарои азиз, хушомадед ба канали мо. Дар навори имрӯза молбозори Ҳоҷи Шарифа, нархи барача, бизи очабача, гӯспанди очабача, фақат ҳамин чизон. Бародаро, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед, як дона лайка фаромӯш накунед. Аз шумо ҳамқа хоҳиш, ҳам лайк беплайк, ҳам як дона лайка биҷақева. Дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед, дар бараш зангула мебурояд. Бародаро, ҳатман зангуларо гирён кунед, то ки ҳар як видеои нави мо бехабар намонед. Худо нигаҳбонтон бошад, бародарои азиз. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. Ина, бародаро, ини бузи дукникай, 1,5 ҳазор сомониш, бозорда 1200 сумушкан, бозорда 1200 сумушкан, 1,5 ҳазор сомониш мега дугуник. Ира чанд мегӯ, ака? Ира 1200 сум. Ина, ира 1200 сум мега. Ина соҳибаш, бародаро. 1200 сум муомила дорам. Бо савдо меша. Ина соҳибаш ҳамиҷа салом ту мега. Бародаро, ғариб, чандаш гуфти, ака? 1200 сум. 1200 сомонаш мега, бо савдо мешавад. И бозор чандаш ка? Бозор 900 сум. Бозорда 900 сомонаш кан, дақиқа додагишт. Инаи акам соҳибаш. Инаи бузакор 240 суми харидам. Барои ҳамин кӯдакҳо бозӣ кардан. 240 сомонӣ савдо шидам. Бузакҳои майда майда 250 сомонӣ. Инаи, бародаро, бузичара 350 сомон, 350 сомон. И бозор ягон нарх шуд? То чанда кайсан? Не, хай, мақсад то 300 сум, 250 сум. 305, 325 амроша, 325 фурӯхтааст. Ина нархи барача. Тағои, барачаҳои майда ка чанди каи? Пансади. Ина юра пансади мега, бо савдо мешавад. Ёра бозор чанди кард, тағои, майдакора? Ёра чор, чор бист ака, ҷо накарда. 400, 420 сум кайсан, бародарон, дақиқа додагиш. И кално шандиян? Ё чор ними ака. Инаи бозора 400. Инаи 300 сум ака. Инаи 300 сомон. Инаи бо се уним ака. Инаи 350. Ина 270 сум ака. Инаи 270 сум. Мам, тамонусан ҳам касамусан мекунад, ака. Чаши бола. 270 сум ака. Ис и дутара чанди кай? Ё шашними. Чор ним ака. Инаи 450, инаи 650. Як такай, се ду мода. Як такай, ду мода, бародаро. Чанди гуфтӣ? Шашними. 650 сомони шу мега ина. Нархи навои барача. Бизи очабачара 1000 сом. 700 сум. И бозор чанд кард, тағои? Ина ме 700 сум кайсан? Ина 700 сум кайсан. Ина то 700 сум кайсан, бародаро, додагиш нест. 1000 сомониш мега бизи очабача. И гӯспанди очабачара чанд мегӯ, тағои? Очабачара 200 гуфтисон гап. Ҷой мешлагиш. Мешлагиш хел да гап золи пастар пурсидай нархи бозор. Ай ҳашт болои поёни ҳамеша. Ҳашт боло гап зад. 2200 сомон гӯспанди очабача, бузи очабача 1000 сомон. Ё бузи покистонии чалишам, бародаро. Ёра чанди мегӯ, ака? Ира? Ира 2,5 ҳазор сомонӣ мега. Очабача ё? 2,5 ҳазор. Ҳарчи очабача 2,5 ҳазор сомонӣ. Иши? Иш се қатъи очабача ё? Очабача 3000 сомонӣ. Ам гуфтаисам барои ҳамун қатъи очаш 3000 сомонӣ. Чанде бига, ака? Иё шандиян, ака? Иё шандиян, ака? Ё бузои боғаз 1600 сомонӣ. И калонши? Ирам 1600 сомон. Ина, бародаро, бизи покистони очабача. Ина бародаро, ина ё ҳардуш қишқора. Ина қишқора. Ёра чанди мегӯя ака? Ёра 1500 сомонӣ шум мега, бо савдо мешаванд. Ёра бозор чанди кард? 1380 сомонӣ бародаро бозор кард. Чу дақиқа ина соҳибу шамиҷа додагӣ шум нест. Ира чанд мегӯя ака? 1400 сомонӣ. И қатия ачаша ё чандай очабача? 1400 сомон қатиям очабача. На бародарои, очабачара 1400 сомон мега. Бигзар ака. Тағо, ё чандиян? Ини ин 500 сомониш мега, бо савдо мешавад. Иш чи ака? 850 сом ина иш бародаро. Ҳо ҳо ака. 850 сом. И ами покистони ака? Ё чалиш ая? Ин бузи покистони чалиш. Ира чанд мегӯ? Як як. Ина ира 1000 сомон мега. Ина бузакҳои майда ака, ҳар диша 600 сомон мега, бо савдо мешавад. Ҳар диша 600 сомон. Ё нав. Бузакҳои наванд. Ё бозор чанд шукар ака? 500 сом шукар дад? Бозор ҳарча 500 сомон кард. Кам набудагӣ шуд. 600 сомон мега. Ина бародаро, бузи очабача дугунӣ кардагия. Ина ҳардуш бачаҳоям меян дугунӣ кард. Чандиш мегӯя ака? 1900. 1900 мега бузи дугунӣ кардагира. Ин бозор чандиш кард ака? 1500, 1550. 1500, 1550 бозор бозор кайсасш бародаро, дақиқа додагиш нест. Дугунӣ кардагия, дугунӣ ҳардуш. Қабул кардем, ҳама гуфтем як. Қишқор чанда? 1600. Қишқора қишқора 1600 сомон мега. 2000 афғонӣ. Афғонӣ 2000 сомон. Не, не, ё 1200, 1300. Ҳазору ина ё 1200 калониши, майдагиш 1100, ҳазору 1200 афғонӣ. Ё афғонӣ 1200. Аҷоиба я. Иш чанда ака қишқор? И гӯспанди буғиз 2000. Гӯспанди буғиз бародаро. 2000 чанд? Не. 2000 ая? Ҳо, 2000. Буғиз аю. Такаи покистони 2500 сомонӣ. Такаи покистони бародаро 2500 сомонӣ. Иёш яка? И 2000. Ина 2000 сомонӣ мега иша. Иша чи? 700. 700. И калонши? 1000 ҷоймаши. 1000 сомонӣ бародаро. Ака, ира чанд мегӯй? Така ё? Така ё? Майда зурая, инаи барачора 350, 350 сум барачои майда майда. Бозор чанд чукар ака? 250, 200, ҳар хел кай, 280 кай сасу бозорда додагӣ шудааст. Бизичакҳои майда майда, нархи навои бизича 350 сум. Ман гап нест. Барача. Чанд мети? Барачои майда майда. Ира чанд мегӯй ака? Ака, ака ҳоҷӣ, чандш мегӯй ира? 1300 мегӯям. Барачара 1300. Бо хама камера мебинӣ. Ака, поюн камера дорам. Бехаш тарифи дина. Иш 850. Ира 850 сом. Туғри намегира, оҷи мегум надодамш, Ҳафт надодам. Ба худо инам як коли мети. Эй, инам ира ку мети, ба худо қасам ку данам нархи ма. Иша чанд мегӯй? 600 надодам. Чандш мегӯй худо? 750. 750 мега, дар 650 барача. Барои савдо ман комашро пештогам нест. Ака, ира чанд мегӯй? 400. Ҳамун гуфтагим агар 400 сом. зиёд ам доди, ту зура ина ки надоди, ман анаму гуфтагим да ку. Қада бошу файродум ку. Ина бародаро барачаҳо ҳазор ира 1400 сомон мега. Барачара 1400 сом. Иша чанд мегӯя ака? 1000 сом. Ира 1000 сом. Иши 800. Иша 800 сом. Майда ира 750 сом. Ина 1400 сом. Барои ҳамун ёра ина ина бародаро салом ту мега. Ина акам салом ту мега. Нарх навои барача бародаро. Ина бародаро барача 650 сом шумега. Ҳамаш я нарха я? Иро бозор чанд шукар? 550 бозор кард бародаро дар 500 550 ҳар хел кайс аст додагиш нест. Ё ширмакан. Барачаҳои майд. Якама мешиносам. Ёр чанди мегӯя ака? Салом. Барсу 1100. Ё барачаҳора, ини барачаҳора. Ина бар акаешон салом ту мега. Ина бародаро салом ту мега. 1100. Ина барачаҳо барачаҳоша 1100 сомонӣ мега бо савдо меша. Ин бозор чанди шукар ака? Бозор рости гап 900 сомӣ кард, ҳамаша якҷоӣ надодем. Ҳамаша якҷоӣ 900 сомонӣ кард бародаро. Бозорда додагишо нарх навои барачаҳо. Ағои барачаҳоро чандӣ мегӯй? Ин майдакора. Ин майдакора 500 сомонӣ мега. Барачаҳои майда майда 500 сомонӣ. Ин калонтарак чандай? 700. Ира 700. Нархҳои барача. Ин калонаш чи ака? 900. Ира 900 сомон. Нархҳои барача. Ёро чанди мегӯй тағои? Ёро чанди мегӯй? 650 сом. Иши? Ишам 650. Ин майдоши? Чанд? 650. Ҳамаша 650 мега нархҳои барача. Ин бозор чанд шукар? Ҷилми каршо намедонам. 550 додагишон нест.